Дӯстони азиз, ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок. Дӯстам ҳанг мезад, гӯшуша дар санг мезад, як тоқи ҷавиш додум, шишта қатим гап мезад, як пишак тортори девор мерафт, маваз мекард. Эй, набера мағзи дона, ҷони ширини бобош, набера ҷони ширинам, бишин, бишин, бишин. Куҷо меравӣ? Бозӣ? Майли, пеши очат меравӣ? Майла, шаб пеши очат. Ҳозир оша мекунам, раис мехӯрад, дам мегирад. Да ҳами ошои ма да ҳами раис маъқулае да. Мега як пора пори ма да гап нест мега. Ана ка оша кардем, ана ана рафтем. Салом, раисҷон. Ва алайкум ассалом. Оши мо ҳам тайёр шуд. Ош тайёр шуд, а? Ош тайёр шуд. Э, кан тазаккур. Ё бисмилла. Марҳамат. Марҳамат, марҳамат, раисҷон, марҳамат. Э, салом бошед, та тазан. Э, салом. Повари беҳтарин дида. Э, гап нест, раисҷон. Гӯшт, ош як ба як? Оши як ба як барои шумо. Ош як ба як, та тазан, офарин. Саломат бошед. Рафтем. Саломат. Як оша бикунем. Э, гап нест. Ана мехӯрем оша, гӯштакҳои болоша, повурмон зинда боша, пеш мегзашта боша. Э, мардак, э, мардак, кадом повур, кадом ош? Хонамона дӯз задай. Шумо мешине ош хӯрда да иҷа. Як бор бурои ҳавлия хабар гире, чӣ гапай да ҳавлӣ? Чӣ хеле дӯз задай? Э, дӯз задай, хезе ра. Ку бибурем? Я бача, ку? Оли бурои марафта. Кали. Дӯз хӯи, дӯз. Э, бача, э, чӣ мекунӣ дар хонаи Ма ҳамин зинапоямо мефурӯшум, ака. Зинапояро фурӯхтесам. Ё тоба! Нахо зинапояро дар хонаи мо бифурӯшӣ? Ҷои зинапоя фурӯшӣ наёфтӣ дигар. Фурӯхта. Э, бародар, мебахше, зинапояи хидмай. Дар куҷои форама фурӯхтан мегирам. Зинапоя да биё, зинапоя. Э, гиҷо, э, додар, гиҷо рафтеси? Чӣ гиҷо рафтесам? Ҷои ҳар вақта рафтесам, акаҷон. Ҷои ҳар вақта мерам, хоб мерам, ака. Не, додар, дига да иҷа хона мерета. Фаҳмиди мара? Чӣ хона мерам? Хе, гӯш кун мара. Ту ака бачи калон шидӣ. Омара дидӣ ку як рӯз аруси нав овардам. Ма домоди нав, ма кате аруси ҷида хоб мерам. Э, ба ман да чӣ та аруси нав оварди, ака? Ман да ҷои ҳар вақта хоб мерам. Инҷа печка, уҷа печка нест, ман худам мехӯрам, пӯстум тунука, ака. Да пӯсти тунука, алло хаб мефаҳмам. Э, мо фаҳмам, ман ҷони ҳар вақта да хоб мерам, ака. Занак та беги бира қати очам ё хора, қати отам ё хора, ма иҷа қати арус мо арус нав иҷа айба ё. Чӣ айб ҳай нест, ака, а? Ма очам фар. Ҳичи. Очам. Э, онҷо на кай. Эй, эй, ҷо ду хо. Не, не, ман я хоб мерам, ака. Не, не мерам. У хона. Тича гард, не, не мерам. Эй, ҷо. Не мерам. Э, у хона да хора, иҷо да одамои калон. Назе, созе апа. Саломато назе. Озе амира ма бурурум. Багав мезан. Я, я. Чӣ маро ҷанг мекунӣ, ака? Ман ҳамеша хоб мерам. Ман ҷои гарм мефаҳмам, ман сафед пӯстакам. Худо кайф мекунӣ, ман Мо сере ҳисоб мекунем, переёду хона. Як! Катиш ду! Баъди ду боз се! Маш, маш. Чор. Бахшиши, додари кенҷагӣ ай? Ака камтар эркай. Узрда арӯс, ин хеле меша ҳолато. Кӯдакон метарсанд айма ҳамаш, калоно баъзеш метарсанд айма. Дига созе тинҷе дига. Номтон чӣ буд? Чӣ мегӣ? Ака, ая ам курпамо бигирам бурам, ака. Беги курпата мегири, болишта мегири, ҳамаша биги хона да хона. Ака бахшиш да ин камтар кенҷе. О, ӯ хона. Майш. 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 Узр. Якат. Кенҷагӣ да гуфтем додари кенҷагӣ камтарак. Номи чӣ буда? Номи ман? Ҳа. Олам намедонӣ? Не. Туи кади гирифтӣ, олам намедонӣ, а? Муха. Муха. Муха? Конечно. Муха. Чӣ мешавам? Паша мешавам? Бо маро муҳайё гуфтам. Мефаҳмидам қатим як пашазанак меоварам муха. Муҳайё дар вақтҳои давраи мактабхонӣ мегуфтанд мара. Гудак будум, ота очаам муҳайё мегуфтак ман. Неки ҳозир ман мухаям. Мара дар мактаб вақтҳои реперистим да ман реп мехондум да вақтишда. Чӣ? Реп. Реп. Хип-хоп. Мефаҳмӣ чи хип-хоп? Дай ҳама чи ақиб даи. Репер, репер чиай? Рипер не репер. Реп. Реп. Реп мехонам. О. Реп ҳам медонӣ чия худат? Реп хип-хоп мехонанд ку? Сурудои Шон МС, Бах 84, Барон. Во барои туғори одамо мехонанд ки бифаҳм ки реп чия. Реп мехонанд, а? О. Например, нигоҳ кун. Душанбе ма дар ранги Париж, кантовка задаги сар риш, ла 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 ла. Короче, инам хеле. Ис биё айдар буромади рафти чӣ хеле шаҳи ту? Хай меша. Дига созе тинҷе? Меша. Ҳоле ҳаму кира файрод кунам? Додар ма як бор. Ҳеҷ кара файрод накумада ай аввали зиндагия. Ике? А, и духтарчама, биё инҷа бачам. И кенҷаги ма. Ду тай дигаш мактаб дар калониё. Во. Ва ё шоли меоянд. Э. Мефаҳмидам бо ман дута меовардам хати. Ҳашта мешидам ба. Бура бачам бозӣ ку, бура. Хони дадаи навак, дадаи навак. Бозӣ ку бача. Хай соза. Оз ман бурам ягон чоя овай шумо да биёрам ки бурам давидам. Чоя мон, чоям, э бача. Бача. Э, иси гӯш кун. Чоя мон. Ман я айб дорум. Айб дорӣ? Ами аввали зиндагия мехоҳам ту дар рост ша бугум. Барвақт нагуфтӣ чӣ айб будай? Баъд пеш ай туй мегуфтӣ охи. Гӯш кун мара. Ма ош када наметавонам. Ош? Ош. Шӯрбо када наметавонам. Манту то ҳатто манту када наметавонам. Як дона тухм пухта даже наметавонам. Ман умуман ягон чизи авқота пухта наметавонам. Медонӣ амира? Ана мия айби ман. Охи айби набида ҳеҷ гапе не? Чӣ ба? Охи дар хони морам ҳеҷ чӣ неста ки ту бупазӣ.